варзишу солимӣ ва рушди тарбияи ҷисмонӣ аз мақсадҳои аввалиндараҷаи ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. шароити созгори соҳиби истиқлолии ватан имконият дод то дар баробари намудҳои анъанавии варзиш муосиртарин риштаҳои варзиш фаъолияти худро ба роҳ монанд. аз ҷумла моҳорибаҳои омехта имрӯз намуди дӯстдоштаи кӯдакону наврасон аст. ҳар як варзишгарӣ ба ин намудҳо майл карда кӯшиш мекунад то нозукиҳои соҳаро аз худ кунад. қаҳрамони барномаи мо варзишгари наврас Умар Раҷабов мебошад. номбурда зери роҳбарии мураббии ҷавон Собир Алимардонов таи 4 сол аст ки аз моҳорибаҳои омехта хусусан панкратион тамрин мегирад. ӯ мегӯяд майлу рағбати варзиш аз хурдӣ дар дилаш ҷой гирифта буд ва кӯшиш намуд бо маслиҳати волидайн ба ин намуди варзиш машғул шавад. дар намуди панкратион 4 сол шуд машқ мекунам. устоди ман Собир Алимардонов мебошад. ман аз хурдсолиам ба ин намуди варзиш завқ доштам. дӯстони ман ба ин намуди варзиш машқ мекарданд ва онҳоро дида ҳавасманд мешудам. мо бо Умар дар як толор тамрин мекунем. ӯ хеле бачаи хоксор аст. ӯ хеле бачаи хоксор аст. аз хурдсолон то калонсолонро ҳурмату эҳтиром мекунад. Умар хеле дар мусобиқаҳо хуб баромад мекунад. дар толори варзишӣ дар қатори Умар боз варзишгарон зиёд ҷамъ меоянду дар ду гурӯҳ синни хурд ва барои наврасону ҷавонон шомил шуда машқварзӣ мекунанд. асосан тамринҳои онҳо дар як ҳафта 3 маротиба омӯзишӣ ва 1 маротиба таҷрибавӣ ва ё бевосита дар шакли мусобиқа сурат мегирад. санҷиши омӯхтаҳои варзиши наврасон имконият медиҳад ки мураббӣ бо кадом роҳу усул ба варзишгарони наврас омӯзиш диҳад, зеро дар раванди қувваозмоиҳои дохили толорӣ камбудиҳои мавҷуд буда ошкор гардида, ҳам аз ҷониби худи варзишгар ва ҳам аз ҷониби мураббӣ дар раванди тамринҳо бартараф карда мешавад. аслан моҳорибаҳои омехта дар худ усулҳои хос ва шавқовари варзиширо доро аст ки иҷрои ин амалҳо аз ҳар як варзишгар вобаста аст. яъне варзишгар то кадом андоза дар раванди сабқат аз усулҳои варзишӣ истифода мекунад, аз ҳаракат ва техникаи варзишӣ ӯ вобастагӣ дорад. барои дар мусобиқаҳои ноҳиявию ҷумҳуриявӣ ширкат варзидан аввал зиндаҳои ибтидоиро бояд таъин намуд ва бо таҷрибаи кофӣ як толорро дар мусобиқа намояндагӣ кард, мегӯяд қаҳрамони барномаи мо. аввал ба ман хеле мушкил буд, барое ки ман усулҳоро хеле хуб наметонистам иҷро карда ва устодам ба ман ёрӣ расон. ба ёрдами устодам ман ҳама усулҳоро аз худ кардам. аввалин бор ман соли 2018 ба мусобиқа баромадам ва 4 рақиб доштам. рақибои ман аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ ва ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ буданд ва ҳар чори онҳоро мағлуб кардам. Умар бисёр зеҳни тез дорад ва вақте ки мураббӣ ба мо ягон намуди усулро ёд медиҳад, Умар дарҳол аз худ менамояд онро. тавре мушоҳида карда шуд, қаҳрамони барнома Умар Раҷабов миёни наврасон аллакай варзишгари таҷрибадор маҳсуб меёбад. тибқи иттилоъ номбурда иштирокии сабқатҳои зиёди варзишӣ дар дохил ва ҳатто берун аз кишвар аст. мавсуф ҳар як мусобиқа ва қувваозмоиҳои худро дар ёд дораду аз онҳо
бо хушнудӣ ёдоварӣ менамояд. Умар 4 сол боз ки дар ин толор омӯзиш мегирад, кӯшиш мекунад ки бо хусусияти варзиши худ аз дигарон фарқ кунад. таҷрибаи кофӣ, иштироки пай дар пай, ҳаракат, майлу рағбат ба варзиш ва таваҷҷӯҳи бевоситаи волидайн аллакай Умарро ба мусобиқаҳои берун аз кишвар расонидааст. Аниқтараш ном бурда, соли 2021 дар чемпионати Осиё иштирок карда миёни наврасон ва озмоӣ кард. Дар ин мусобиқа, ки бори аввал берун аз кишвар буд, Умар бо ҳаяҷони зиёд, аммо бо омодагии ҷиддӣ иштирок кард. рақибони пурқуввати Умар аз ӯ тақозо карданд, ки дар майдон бо бозуи худ хуб истодагарӣ кунад ва музаффарият ба даст биёрад. соли 2021 ман ба ҷумҳурии Ӯзбекистон рафта ба мусобиқа иштирок намудам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. Ман 3 рақиб доштам ва 2 онҳоро шикаст додам ва дар даври финалӣ ҷои дуюмро гирифтам. Сазовори ҷои дуюм гаштам. Бори аввал ман аз ҷумҳурии Тоҷикистон берун шудам ва ба ман хеле мушкил буд, хеле тарз доштам. Мард пеш аз мусобиқаҳо ҷиддӣ фикр карда, ӯ фикр мекунад, ки ҳарифони худро чӣ тавр мағлуб кунад. Барои ҳар як рақобатҳояш Умар тайёриҳои ҷиддӣ мебинад. хурдсолони навомӯз низ аз ташрифашон ба толор ва тамрин хушҳоланд, зеро аксари онҳо аз Умар меомӯзанду кӯшиш мекунанд, ки ба монанди ӯ иштирокчии сабқатҳои варзишӣ гарданд. Дар ин миён мураббӣ соатҳои зиёд маҳз бо ҷоизадорон бо шумули Умар машқу тамрин намуда, навгониҳои соҳаро ба варзишгарон меомӯзонад. мураббӣ кӯшиш мекунад аз мусобиқа то мусобиқа дастпарварони толор натиҷаи дилхоҳро ба даст биёранд ва ҳамчун варзишгари касбӣ ба воя расанд. умар раҷабов айни замон донишҷӯи соли аввали донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино мебошаду кӯшиш дорад то мактаби олиро низ бо муваффақият ба итмом расонад. барои ӯ варзишу донишомӯзӣ дар як сатҳ меистад. غیر از مشق من کوشش میکنم که در درس‌ها فعال باشم و با درس‌ها در سری وقت اشتراک کنم. خواندن برای من در جای اول است. در وقت‌های خولگی من کتاب‌های بدایی میخونم برای آنکه کتاب خواندن دانش را مستحکم میکند. мураббӣ бо мақсади оне ки ин наврасон бо пуррагӣ ба варзиш машғул шаванду
бо иштирок дар мусобиқаҳо ҷойҳои намоёнро гиранд, пайваста талош мекунанд, то омӯзиши толорӣ шавқовар пуршиддат ва бо истифода аз лавозимоти варзишӣ сурат гирад. Илова бар ин, мураббӣ кӯшиш мекунад, то дар тамринҳо варзишгарон дастаҷамъона иштирок кунанду яке аз дигаре омӯзад. Ҳаракату муносибати наврасониз ба варзишу солимӣ ва тарбияи ҷисмонӣ хуб аст. ҳар кадоми онҳо дар навбати худ талош мекунад, ки аз рафиқон як зина боло бошад. Сабқати солим, омӯзиши амиқи роҳу усулҳои муҳорибаҳои омехта, иштирок дар дилхоҳ сабқатҳои варзишӣ роҳи дастпарварони ин толорро ба самти музаффарияту муваффақият боз намудааст, ки дар саргаҳи онҳо Умар Раҷабов ва чанде дигар аз варзишгарон меистанд. Гарчанде ки онҳо дар аввали роҳанд, аммо талошашон гувоҳи ғолибияти онҳо дар мусобиқаҳост. гуфтам ба маврид аст, ки рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҳоли ҳозир амиқан ба назар мерасад. Далели ин гуфтаҳо фаъолияти пурсамари намудҳои гуногуни варзиш дар толорҳои хурду бузурги варзишӣ мебошад. Ин варзишгар низ дар оянда мақсад дорад дар мусобиқаҳои дигари бурунмарзӣ иштирок карда парчами кишварро парафшон намояд, чунки солимиву нерӯмандӣ маҳз аз чунин толорҳои хурд оғоз меёбад. дар оянда ман мехоҳам, ки машқамро давом диҳам, ҳам хонданамро. Ман мехоҳам дар оянда ҳам парчамбардор шавам, ҳам табиби нақш шавам, табиби беҳтарин шавам. ба Умар дар оянда барор комёбиҳоро хоҳонам, ки дар мусобиқаҳои шаҳрӣ ва байналмилалӣ парчамбардори давлати хеш гардад. аҳли эҷоди барнома ба мураббии ҷавон ва шогирдони ин толор барору муваффақият орзу менамояд. умед аст, ки мусобиқаҳои бурунмарзӣ дар пеш истода ба қаҳрамони барномаи мо натиҷаи дилхоҳро медиҳад ва мавсуф бо парафшонии парчами давлатӣ ба ватан бармегардад.